метавонанд ба ҳама шаҳрҳо бешубҳа роитон кунанд. обязательно айноми мо салом расонед. раҳмат ба ҳамаи шумо. وتهلى بصفاته يا بخت اللي في دله وماشي يشفع له في مماته يا إمامنا يا أمين يا سند للمسلمين يا حبيبي يا محمد. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азизу меҳрубони ман, имрӯз рӯзи бигем 12 сентябрай. ҳар рӯз камкам барои шумо навор кардагиям. имрӯз хариди ма асобинияй бигем мана ҳама харид ма нишон метиҳам. имрӯз бигем ки пагаш аллакай мавлуди духтар май 13 сентябр 12 ма рафтам харид кардам. мо ҳами дар доираи хона ма нағз мебинем ки ҳами одама рӯзи мавлудша дар доираи хона ха ягон дастархони асобини ҳами фасон када ҳами бишини як ҷоя бихӯри. хел мекунам ҳамо одамам хича эҳсос мекуна ки ҳамо инсона дӯст медоранд, ҳамо бо ҷои вай дигарай дар зиндагӣ. ҳар як кас қадри қимати худша дорад. ман нағз мебинам, хоҳ вай кӯдаки ма боша, хоҳ кӯдаки як каси дигар боша, ман нағз мебинам, эҳтиром мекунам. ана мехед тамошобинони азиз, ман бигем ки имрӯз садик занг задам. хулоса гуфтанд ки торт мумкин нестай, торт набиёре, барои ки тортҳои магазин кремаш чӣ хеле мо намедонем, чӣ хеле тайёр кардагӣ ҳаст нест, мумкин нест. фақат метавонем ки печони инам хали қанд, шоколад ҳам хали чизо биёрем. ма фақат специально инам хали печенои детский гирифтам, 2 намуд шоколад гирифтам, вафли гирифтам, баъд кекси беначинка гирифтам. анам хали кекси майдача барои кӯдако гирифтам. группашон да 22 кӯдакан. анамин шоколадҳо, ҳамаи печено, кексо, вафлико барои садик, боқӣ мондаш хай барои хона. меваги гирифтам, неки меваги набурдам, садик апасни фақат ҳамин қачи иҷозат додан.
иншалло гуфтам саҳари 13 мешавад кати Фотима мебарам да воспитасияшон метим. По желании маҷбур мара ҳеҷ какадагӣ нестай. Ма просто хостам ки мақсад айноми духтарам делав документш ки ҳамунҷо ҳастай бугум ки мақсад мана ҳама кӯдакода метонем ки ба ҳузур тақсим кунем. Бо якта инамхали торт рафтам ки торт овардиян магазин, якта торти свежирам гирифтам. Иншалло худ ман мепазам, лекин ака ки дидам ки овардан свежи гирифтам. Анами хе тамошобино инами харид кардам. Харид 3990 чанд рубл шид. Обши инами харид. Ана иншоаллоҳи раҳмон бо то охири навор бо мо бошед. Ҳамаша кам-кам барои шумо видео кардестам. Раҳмат ки камтар дер кунам дар WhatsApp менависен. Бигем ки беҳад ман хурсанд мешам ки шумо мара дӯст медорен ва видеоҳои мара ждат мекунем. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. Ада иҷа ман гирифтам болгарский бо болгарский 50 рубл килош. ҳози ҳами чиқа болгари арзон бо ҳам беҳад бисёр. Ана ҳози фикр кардестам ки болгари гирифта просто реза кунам ҷӯшонда да холодильник монум ҳамихе кунам барои зимистона хуб мешавад. Ана камтар мевагӣ ҳам гирифтам, зеленам гирифтам, пиёзи свежи дидам гирифтам, ана гаштнич гирифтам, гаштнич дубанчаи калон гирифтам. Ба бозорча дорем, пеши хонамон дар ранги Тоҷикистон бозорча дорем. Ҳама савдогарош занакои узбекан, тоҷик нестаи мутаассифона, ҳамаш узбекан. Ана ҳамаш мусулмони худ монанд, ба киртаву ба нумолу ба ҳами хеле савдо мекунанд. Баъд 2 килои дига ангури кишмиш гирифтем. Ана мехе тамошобино. Иҷа боша тамошобинони азиз, апам рафтай барои духтари мара инам хали мягкие игрушки гирифтай ва якта хали куклача гирифтай. Ман то ҳол агар аҳамият додагӣ бошад видеоҳои мара, ман ягон бор Фотимада на кукла на мягкие игрушки гирифтагӣ нестам, барои ки метарсидак. Я бор як куклаш гирифтагӣ будам, тарсидак. Баъде ки ҳами садик да мондагиямша, баъди ҳами садик хела дига хештагиай, бозикунира нағзидагиай. Ба духтари ман худаш бигем худ ҳамихе табиатан худаш духтари спокойния, хеле ором табиатай. Ана баъд шумо пурсидем ки Фотима садика чӣ хел қабул кард. Фотима беҳад нағз қабул кард. Бигем ҳамаи кӯдака 3 рӯз агар биган ки 3 рӯз набиёреша, мақсад то абета монева абет бареша то биган намоне даиҷа беста. Духтари мара айдиюм рӯз қабул кардам, гуфтам беста то бигаҳа. ҳамихе беҳад нағз қабул кард, лекин воспитателш мега ки духтар ки ба ғайри нону варенӣ ҳичи дига намехӯрад. дар асл ҳамихе камхӯрокай. ҳамин Мустафо, Фотима намедонам тамоман гӯшт намехӯранд, тамоман вапше абсолютно тамоман намехӯранд. Аммо Муҳаммад кам-кам мехӯрад. Баъд хулоса бега буд, мо камтар хай дастархон кардем. Баъд апай рудоба омадан, и аллакай рӯзи 13 бугем, хато намекунем. Ана апай рудоба омадан, инай куклачая кати комплекти калон, фасон, ҳама чӣ дора. Куклай гап мезанам, ов мехӯра, мақсад бозича дора, коса дора, тавақ дора. ин ҳамин набори калони хушрӯя апай рудоба барои Фотимая овардан. Фотима беҳад хурсанд, аз зиндагӣ даволин. чизе ки барои духтарам гирифтем, барои духтари апамам гирифтем, барои ки ҳардуш майдакан, ақл надоранд, барои якта чиз ҷанг мешаванд, ранги дугоникан ҳардуш. ин ҳама хай тамошобинони азиз, хай ҳазор раҳмат апай рудобада ки ҳама вақт да бари мо, ҳам да мушкилиҳомон да бармонай, ҳам да хурсандимон да ҳама вақт да бармонай. Фатима, асалчам. Духтар Майру 3 сола шудая? 3 года тебе? Сколько до сегодня? Шефани, ой, сади грифтем. 5. 5 получал? Кани 5? Звездочку вот, да? Звездочку. Мы меряем синихона. Садика. Худа башкир тамам куда кура. Булвардам. Меряем акина. Бисмиллахиррахманиррахим.
имрӯз боша тамошобинони азиз, як рӯзи дигарай намози аср да бигем маҷлиси падару модарон шид. Якта бачаи апайрудоба каси бачаи ма дар синфи бачаи ма мехоҳад, чун я синф мехонанд. маҷлиси падару модарон буд. Мо якҷоя маҷлис омадем дикаса бигем. Иҷа уже мо ай маҷлис буромадем. Дар роҳ рафтаистем. Апайрудобара мебарам дар хонаш мемонам, бахадам хона мерам ва бисёр гуфтаниҳо дорум, беҳад бисёр гуфтаниҳо дорум барои шумо, барои подписчиконе ки нав дар канали мо пайваст шудагӣ ҳастанд ва мара мепурсанд шумо дар куҷо зиндагӣ мекунед. Я хелош медуранд кани гӯспандо гуфта мепурсанд, я хелош мегӯянд ки шумо чанд солаен, чанд кӯдак дорен. Бисёр ҳама савол ҳаст. иҷа мо вақте апайрудобара бурдум мондум, рафтам хадам намози шома хондум, апама гирифтам продукта хариди каса омадагӣ магазини Калон. иҷа ма ҳамаша видео кардагим, шумо тамошо мекунед ва ман мехоҳам ки дар баробари тамошои шумо ба ҳама саволҳои шумо кӯшиш мекунам ки ҷавоб диҳам. ман зани 30 сола ҳастам, соҳиби 3 фарзанд, шавҳардор. ман бигем ки 2012 сол ба ҳамиша Федератсияи Россия омадагим. 10 сол дар шаҳри Новосибирск зиндагонӣ кардагим, 5 сол дар шаҳраш зиндагӣ кардагим, 5 сол дар қишлоқ зиндагӣ кардагим. вақте ки мақсад мо қишлоқ рафтем, шавҳари ман ки кори давлатӣ мекарданд, мақсад коршон дар шаҳр ки буд ва ё дар шаҳр зиндагӣ мекарданд, ман дар қишлоқ зиндагӣ мекардам ва молу бузу гӯспандҳои шавҳар ман нигоҳ мекардам. як хел бародарои ҳастанд ки видеои мара нав тамошо кардагиянд. ӯ рӯз як бародари дига дар ватсапи ман галасавой карда ки мақсад ман ака ба видеоҳом занҳора аз роҳ бероҳа кардаистам ба гуфти ҳамо бародар. ӯ бародара ман савол шуда ҷавоб гардондум. ман гуфтам алҳамдулиллоҳ, ман то имрӯз ягон каса бероҳа накардагим. ман дар бароят видеоҳои мотиватсионӣ бо сабру бо тоқати хидмат нишон медиҳам ки бисёре аз занҳо мара раҳмат гуфтагиянд ва он шахсоне ки аз зиндагии худшон шубҳа доранд, аз занҳои худшон шубҳа доранд, барои чӣ? Барои ки муомилаи худшон хуб нест ва промои дар ватсапи ман мебироянд. ман бародара гуфтам муомила тақати ҳамсарат хуб кун. ягом зан, бовар кунед, ягом зан намехоҳад ки муомилааш бад боша бо шавҳараш. ҳама медонад ки хушбахтии зан ин марди хуб аст, муомилаи хуб аст. ягом сайда бовар кунед, ҳатто падару модари ӯ шахса аз зиндагӣ ҷудо карда наметавонад, бероҳа карда наметавонад. ӯ шахс гапи ҳеҷ карам гӯш намекунад вақте ки шавҳараш бо ӯ муомилаи хуб дорад. ман ҳамин хел ман ва ҳамон шахс дам ҷавоб додум ва чӣ гуфтанӣ ҳастам. зиндагии ман беҳад мушкил буд. ман ягон бор бигем ки ман аз ҳамин рӯзи аввал ки ман навор кардагим, ман бигем ки чӣ хеле ҳаёти ман гузаштагия, ман ҳавая видео карда мондагим. я хелош мегӯянд ту дурӯғ мегӣ, ту ихе мегӣ, ухе мегӣ. чӣ хеле буд. хирсандӣ ман хирсандӣ гуфтагим, ана азоб ман азоб гуфтагим, ҳамаша видео кардагим. подписчиконе ки аз рӯзи аввал бо ман ҳастанд, ҳамаи ваё историяи мара медонанд. ҳамаи ваё то имрӯза шахсоне ки аввал буданд, то имрӯза бар баробари ман дар хирсандиҳои ман хирсанд ҳастанд. алҳамдулиллоҳ мекунам ки ман ба ин рӯзҳо айрӯи сабру тоқатам ва айрӯи рӯзаву намозу қуръонхонӣ ман ба ҳамин рӯз омада расидагиям. як хелош менависанд ки хоҳиш мекунем намозхония напарто, қуръонхония напарто. ҳамин гап беҳад ҳами дили мара бигем ки шикоф мекунада. алҳамдулиллоҳ ман аз синфи 4 намозу қуръон хонда омадагим то имрӯза ва даже дар фикри хаёли ман ҳатто намоз ма вақтча гузаронда наметавонам. вақтча бигузаронам, махма гунаҳгори и дунё охират ҳис мекунам. ҳамаи намозум алҳамдулиллоҳ дар вақташ хонда мешавад ва ман ҳамин хел характере дорам ки баъди бомдод обязательно 4 варақ ё 6 варақ қуръон мехонам. ҳамина ман дар узви бадани худам ҳамин хел бигем часпондагӣ ҳастам ки агар ҳамин кора ман ҳамин як рӯзе ки накунам, ҳамон рӯз то бегаҳ худам хидма шумбинӣ мекунам. аллакай и дар характери ман даромадагия. чӣ гуфтанӣ ҳастам. ман худам тоққа зиндагӣ мекардам дар ҳамон қишлоқ. ман намегӯям шавҳари ман намеомад, продукта намеовард. ҳамаш дар видеоҳои гузаштаи ман ҳаст. подписчиконе ки интересни айтона дароен видеоҳои аввали мара тамошо кунед. продуктаи ман тамом мешид, мақсад 2 ҳафтада ё 3 ҳафтада меовард продукта. ман ҳурмати эҳтироме ки шавҳар ман мекардам,
ҳар як кас худаш медона ки шавҳарша чӣ хел эҳтиром мекуна. Бо мегӯм ки агар ки мард 5% зана ҳурмат куна, зан дар ивазаш 50% марда ҳурмат мекуна. манрам ай ана ҳамон ҷумлаи занҳо ҳастам. ман дар зиндагӣ беҳад духтари сода ҳастам, беҳад зудбовар ҳастам. характерим ҳамхеле одама чиққа мечаспам, чиққа тез хидмат дода мекунам, чиққа тез рози дил мекунам, ура дӯст медорам, ҳурмат мекунам. ман намешиносам одама дар ҳаёти зиндагӣ. хулос рӯзҳое буд ки мақсад ё ки свето мемурд, ё ки як бора связи телефон нест мешид. ман метарсидам ки худованде дар ҳамин дурани ҷангал ягон бало нашава. майли худам фақат барои кӯдакон метарсидам, меларзидам. ман дар зимин бигем ки яхе комментариҳо мешид ки сайда ту ягон оча, ота, ака надорӣ ки тура биёян баран ай азоб халосат кунанд. ман танҳо ва танҳо худованди меҳрубон медонам азобҳои мара. ман ҳамаша сабр кардам ва мегуфтам ки ман ҳатто дар гӯшаи хаёлам намебиёрам ки мақсад фарзанд ма барам ё ки хонаи акам ё ки хонаи очам ё ки ба бигӯям ки ту бихе да уҷа бишӣ. ман ҳамия чиққа гем серьёзна да худам қабул мекардам. серьёзна ҳамира чиққа ҳами барои ҳами фарзанд фикр мекунам. я ман не ҳамаи модар ҷону дилша метия. мо ҳамаи ҳами сабру тоқатои мо ай он нест ки моро як аз як гап мега ё ки мо шатарам мехӯрем, азобам мекашем. ҳама сахтиҳои зиндагиро тоқат мекунем. барои чӣ? барои фарзандомо. ҳамин хел ҳаст. духтарои азиз, марҳамат дар комментария бинависен. ман комментарияҳои шуморо ждад мекунам. ман ҳар як комментария мехонам ки худам зиқ мешавам барои ҳамон комментария хондагим. нахо мегӯм зан мехонам номи ҳамон аккаунт номи зана. якта не 10та уже зиёда аз 10-15 смс-и комментария шид ки ман дар ҳамин комментария видео мехонам ки ту мошина дидӣ тамом намозу рӯзаро фаромӯш кардӣ, ту хонара дидӣ тамом. ман ҳамон сайдаи оддӣ ҳастам, ҳамон духтари подавони азобкашида ҳастам. ман ягон дигаргун шудагӣ нестам. аз оне ки имрӯз ман орзу кардам, ман ҳамин принсип мондам дар пеш худам ки то пул ҷамъ накунам, соҳиби як хона нашавам, ман ай ҳамиҷа намебурам. оне ки шариати мо гуфтагӣ нест ки худат пага дар узви бадани худат ки зулм кардӣ, дар пеши худованд ҷавобгарӣ барои зулми падани кадаги худат. ман намегӯм мара ягон мара шавҳарам заставид мекард. мара вазифа медод, ман вазифаама иҷро мекардам. ман картошкаам бигем 7 тона картошкара моҳлати 3 моҳ чиндагим, боло ба боло тон задагим. ман бизу гӯспанд чарондагим. ман гӯспандома ҳар сол метарошидам, ман ҳама укол мекардам, ҳамаша ман кардагим. ман духтари шаҳр ҳичи молу мулка надидагӣ. ман омада ҳами короя барои чӣ? барои зиндагонӣ пеш рафтан кардагим. лекин баъди иқа азобҳо ки пешравия ки надидам, ман ба худам хулоса овардам ки анака тамом. ман аз хушбахтӣ ман блогер нашудам. тамошобинони азиз, ман нақс фаҳменда хоҳиш мекунам, илтимос ҳамон занҳое ки имрӯз ҳамихели суханҳо менависен, камтарак фикр кунен, тамошо кунен, саросима нашавен дар вақти комментария нависид. ва намегӯм ки ҳама комментариҳо бад ҳастанд ва ҳазор раҳмат ба ҳамон шахсоне ки моро дастгирӣ мекунанд. то имрӯза ман ҳатто занҳое ҳастанд ки ба ҷои модари ман ҳастанд. ман овора модари 2, модари 3, модари 4 анамихел дар телефонам сохранӣ кардагим. ҳар субҳи содиқ барои ман дуо метиҳанд, барои ман суханҳои нек меган. ва чӣ гуфтаниям барои шахсоне ки нав дар командаи ман ба кор дуромадагиянд, саросима нашавен. духтарои азиз, бисёр мепурсанд, ана мо имрӯз кор кардем, кай ойлик мегирем. дар компанияи Фаберлик сразу одам пеш намерава. ҳозир ман якчанд мисолҳо мебиёрам барои шумо навичокҳои азизи меҳрубон ва шахсоне ки имрӯз шумо бо мо кор кардан мехоҳед. мисол мегирем ки як доми 10 этажа ҳаст, 10 ошёна ва 100 кило бор ҳаст. мо бояд ки ҳамин 100 килоро ба ҳамон 10 ошёна барем. мо як бора ҳамин 100 килоро намегирем ки ба 10 ошёна барем. аввал 5 килоӣ мебарем, аввал 1 килоӣ мебарем,
1 килои осон бошад 2 килои мебарем, 2 килои осон бошад 3 килои мебарем. шумо якбора ай 5 кило 10 кило сар намекунем ку туғри. ана ҳамин ситуатсия дар кори мо беҳад монанда ва дар ин муҳлате ки мо 2 килои мебарем 5 килои мебарем то 10 этажа дар ин то 10 этажи бурдагимона шояд ки мо меғалтем, шояд ки мо салафани мо медара мереза. ана ҳамиам ҳами хела сразу фикр накунед ки Саида имрӯз омад ба пагаҳра кор кард соҳиби хона шид. ма дар каналам нишон додагӣ нестам духтарои азиз. ма пули хонама дар каналам нишон додагӣ нестам. пули ма дар картаи ма ҷамъ шидагия. ма ҳамаша ҷамъ кардагим через карта хона харидагим. ай карта ба картаи соҳиби хона ман пула гузарондагим. договор купли продажа карда хонара гирифтагим. дар асл валлоҳи қасам мехӯрам ки ин ягон сухани дурӯғ нест. поку пиҳил ман аз пули меҳнати коркардагии худам хонаман, мошинман ва имрӯза рӯзғору зиндагии ман ҳамаш аз пули меҳнати худмай, аз пули кори мана. ин ҳақиқатае. мана ягон зур наомадай. ман то имрӯз мақсад пеши худованд чизе гуфтагӣ ҳастам нестам. фақат чӣ мушкилие шудаги ман ай худованди худам розу ниёз кардагим. ба ови дидарам давидагӣ омадагим дар тори ҷойнамоз. лаънату шатаву ҳама чизи шавҳарам мақсад ман хӯрдагим. давида ба тори ҷойнамоза фақат розу ниёз ба Аллоҳи меҳрубон кардагим. сахтиҳои зиндагӣ ма бо мегӯм ман ва худованди меҳрубони ман медона. ва 20% ҳаёту зиндагии сахтиҳома ман дар каналам гуфтагим. бисёр аз он рӯзҳое ки ман сатрисени моз шидагим, мана духтур бурдагиан, ман ҳама вақт ба рӯи сиёҳу кабуд гаштагим ва фақат худованди меҳрубони ман медона. ман ягон бор худма нишон додагӣ нестам дар он маҳалҳо дар каналам. барои ҳамин қабиё апа ва хоҳарони азиз, кадомеда ки маҳқулай марҳамат видеоҳои мара тамошо кунад, мехоҳед марҳамат комментария нависед. бо ҷони дилам кӯшиш мекунам дар наворҳо ҷавоб гӯям. баъд постоянно дар телефони ман занг мезананд. узри зиёд ки ман ҷавоб дода наметавонам азбаски смс дар ватсапам беҳад бисёрай. кӯшиш мекунам ки смсҳои шуморо беҷавоб нагузорам. ба ҳама смсҳои шумо ҷавоб бидиҳам, барое ки ҳар як смси шумо қадри қимати худша барои ман дорад. ман ҳамаи шуморо аз рӯзи аввал эҳтиром мекардам ва то имрӯз эҳтиром мекунам. ҳам барои саволҳои хубтонам раҳмат, барои саволҳои бадтонам раҳмат. зиқ мешам, лекин бо саволҳои бо комментарияҳое ҳастанд ки бо мара хурсанд мекунанд. миннатдорам аз ҳар яки шумо. ҳар куҷое ки ҳастен, худованд шуморо дар паноҳи исматаш нигаҳбон бошад. ҳар куҷое ки ҳастен, худованд шуморо нигаҳбон бошад. ба ҳамаатон барори кор мехоҳам хушбахтиҳои ин дунё ва охирата худованд насибтон бигардонад. миннатдорам барои ҳар як комментарияи шумо, ҳар як смси шумо ва раҳмати калон ба ҳамаи шумо. ман намегӯм ки бекана. ман аз рӯзи аввал бо подписчиконам ба ҳамин рӯзҳо сахтиҳои ман дида ҳамин рӯзҳо омада расидагим, пешравиҳои ман ҳамаш айрӯи ана ҳамин канал ютуб май. ман инро асло фаромӯш намекунам. шахсоне ки наворҳои мара тамошо кардагиянд, худованд файзу баракати олоҳияшро дар хонадоншон бирезонад. ба ёрдами шумо, ба кӯмаки шумо, бигем ба тамошои шумо ман пул кор кардагиям ва ба ҳамин рӯзҳо расидагиям. миннатдории худмат ба кулли подписчиконам, ба кулли тамошобинони канал мерасонам. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон.